салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯз аст анамин намуд либосҳои кӯдакона духтаро дар хонаҳай. Ман ярӯз навор кардам, гуфта будам распродажаи калон дар бозори Коромид. Ҳоз духтаро кӯчбандӣ кардагиам боро дар хонаҳай. Dastavka доранд духтаро, ҳама намуди формачаро доранд, ай навараждони саркардагӣ то подросткови то бачаҳои 13-14 солара. Ҳозир нишон метим чи ҳастай. Иҷода хай бисёре аягам нишон тим. Ин ё тройка, чӣ тройка? Тройка ина. Рубашка, жакет, брюкошонка ти. Джинс дорадам. Джинси тёмно-сери дора, чӣ қалин дора? Сиёҳай брюкош. Сиёҳ будай? Мана. Ҳамаш турца. Ина рангошон сурх, зард. Чанд бо ҳастай кати баяш чӣ мегам? Иш двойка, а? Двойка ами бисёри бадай. Нархони ёра гап занин я бурда ягон такш. Ина 550 сомон будан 350 сомон кадагим шунози. Хоб дар аксия. Нархошон арзон кадаги. Ҳаст ина ёш. Ина ёрам арзон кадагим. Ём брикошон кати мана. Ина о 150 сомон кадагим. Духтаро нархҳои пешнашон хеле нархҳои вай буд камтар. Соз буд нархшон нормали борои фасонан туркиян качествошда гарантӣ дорем. Баъд платьячо барои духтаро аз бони намуд двойкачо, костюмои джинс, платья. Платьяҳо бисёра. Инами куртачо, инами определённо одам хоҳад чӣ мехоҳад, нависам. Метим. Ина айна коҳаста. Ё брюкчоошон кати. Ина ёш юбкачоошон кати бомпер доран ина тройка. Иҷа ҳам маша успед накардем кашол кардан. Духтарако успед накардем барои кашол кардан бисёр вақта мегире. Касе ки мисол кӯдакошон ҳаст сини 3 сола 4 сола конкретни харидорон нависен рақамҳои савдогара дар рӯи экран мемонам. Dastavka дорад духтаро. Ин двойка мега? Ина спортивкачоҳо. Ина ё то подростковия. Ина двойка духтаро. Ина вообще качествошон аст. Иноям 550 будан, ҳозир ёро 300 кадагим. Ё подростково уже. Рангошон ҳаст сери сув зард. Бисёрай. Ина ми духтарӣ мегам, бачагӣ мегам, витровка, туника, джинсови костюмчо, ина костюм брюко. Костюм брюко чанди буд? Курткаҳо, костюм брюко 200 сомон. 200 сомон духтаро 350 будан. Ҳамаш бори Турция, ягон бори дигаҷо надорем. Бале. Бо курткачо ҳаст. Накоям тройка. Ё чанд? Курткача дорад, футболка дорад. И вайшастай, брюкчашастай 350 сомон. Ин уже нархои скидка. 550 сомон ба духтаро ҳозир дар аксия 350 сомонӣ. Ина комбинзончо ҳастай. Размерошон, расветкаошон ҳаст комбинзончора. Ино ай моҳана? О. Так мавозмашмада нишонсам. Ина чо пальточоҳои тейзи ҳастай. Духила расветка дорад. Тейзира нишонти. Ина ёрам скидка кадем. Ё 600 сомон будан, ҳозир ёрам 300 сомон кадагим. 300 сомон. Ям нархам намешавам 300 сомон агар бигем акбари рост. Магазина махкам кардан. Моҳам маша арзон кадаги. Ям тройка. Ям тройка, ягон нархи арзони хушрӯ мекунем. Рақамошон мемонам духтаро марҳамат. Тобистона бировардагӣ неста. Чизои тобистонаро агар касе дар кор бошад, тобистонара. Не плашовкоя кати ваё нишонти ен двойкачо. Ина двойкачо. Ай намуд. Начосдор гармакак. Бо ҳами двойкора. И двойкора чанд намудиш ҳастай? Ино расветка дорам. Фиолетови духтаро ина бар чӣ меша грознорозови писташки. Фасонаҳо ҳамаш ҳар хелай. Диден духтаро метонен WhatsApp-шон дар экран мондам нависед. Ина духтарако брукчоошон. Бружа пижама. Фатачо ҳаста духтаро ҳама намудиш ҳоз ягон чӣ нишон метим май наздиктар. Фатачоҳо да бобур сах калонай. Ина и фатачоҳо ҳаст. Ина и намуд фатачоҳо ҳаст. Баъд ина и фатачоҳо дорем. озмай остишон нишон ти мина духтарако дутта анам хеле дорад. Не дасташо дар куҷое ки хоҳед мемоне. Се ранг дормай. Розви ина розви зарди ами бежви чӣ ҳаста сиёҳ дорад бо сирх дорад. Нархҳои ё чанди будан? Кадамо? Амико. Нархҳои 300 сомон бо арзон мекунам. 350 мегуфтам 300 медодем ака арзонтарш мекунем бо. На духтаро диден? Качоҳорам бисёр. В общем, чиз бисёр айно пара вообще наметонам. Курткачо да оҷа духтаро бо бисёра хай касибчо нишон додам. Комбинзонакошонам бисёра бо куртка ҳаста. Куртка любой размер барои бачако духтарако ҳаста духтаро. Не ёам дойкачакои аҷоибот хушрӯ. Ёрам Туркия ина мара каштим як даста будам буромад. Не.
ё Туркия гарантӣ доранд, качествашон гарантӣ дорем. Ина пижамкош ҳастай. Баъд ни платячо ҳастай. Ё чанди буда? 150 80 ина духтаро 150 80 сомон кади. Хушрӯй размера кошун ҳастай. И чанд сомон? Я хай намедонам ак чанд 200 кунем ам қадар мекунем да. 350 сомон буд духтаро дар аксия 250. 200 да метем. Баъд чизи майда сахт бисёра ина ҳамҷа торбатора чизако намедонам ак чӣ кунем нишонтим ина качо ҳаст. Айна костюмчо ина изорчо шункатия. Кудакои 3 моҳа 4 моҳа. Айна юра ҳамаша 60 сомони кадаги инаҳа. Ина кора 60 сомони кадаги ина брижачо шункатия. Качество ошон хушрӯ. Ина бодиком 60 сомони я? Бодикора хай майда 60 мекунем. 80 кадани будем хай 60 мекунем. Ина бодиомон бисёра. Те бодиошон ҳамашон духтаро Туркия качествашон аҷоиб фасон. Dastavka doran духтаро рақамҳои савдогар дар рӯи экран мемонам. Конкретни харидоро марҳамат метонем бинависем. Чиз бисёре духтаро харидори аниқда бо слоти адели мепартия. Ина фаточо шудам дид чихи бисёра хушрӯ. Ина курткачо тройкача ҳастай бо. Хайни дуйко. Хона склад гуфтихчон. Ина пижамо бо dastavka ҳаст. Ина чанд намуд чанд фасонша дорам ина бомпер дора кора. Ина спортивкорам хушрӯан ё 180 ҷои шудаш буд ҳозир 130 сомон кадагим. Диде ёрам Туркия духтаро. Качествашон ҳам хушрӯ ҳастай ки ҳеҷ намеша. Духтаро брижоят бидем. Бачаги ана бош. Духтари дорум бачаги дорум ҳама ина муча дорум. Калгот ки чоша би Туркия духтаро. Ина и брижачако ҳастай ина. Поёнда кроссовки изи дорем хай ҳуй намекунем ва ёрако. Кроссовки изи ҳам дора духтаро метонем бинависем. Не гушако. Шапкачо ҳастай ина и так да майкачоҳои бай ҳастай. Байкар ҳастай майкачоҳо турсикчоҳо. Ин шапкачо ҳастай. Наскичоҳо ҳастай хай ёра ҳаму касе хоҳагар мухдишда. На брукчошон духтаро 100 сомони. Размеро ҳаст. Кои хушрӯ аст так да навараждённе. Я бурем нишонтем. Ина духтарако барои аэродом бировардани духтаро бачаҳо. Чанд намудаш ҳастай? Ки расветка дорад. Ям ранга. Ям ранг якма. Ова. Насаб сафедам дорад. Савдои хонагӣ шудам қамаша. Ёрам хушрӯвакам. Ё чанд сомони? Нархи пешнар ба нархи ҳозира гӯй. Ак нархи ҳозира ҳам 280 ага наметавонам додам. 300 280 охириш дигар. Аввал 450 духтаро Туркиян.